Ассалому алейкум дӯстони азиз, соза назан саломати хуб ина духтарако борои тобистонаи анами нуқтаи савдо омадагиай ҳозир ма шумода нишон медиҳам бозори Корвона иҷа тарафи тило бозор 12 дарвоза 9 қатор аз иҷа ма кардиганои фасони то нишон медодам. ҳозир боша бори тобистона овардиан беҳад борошон хушрувай нархошон нархҳои дастрасай футболка аз 70 сомон сар мешавад. имха футболкаҳои туничкагӣ хушрӯ ино ҳамаш борошон бори гуанҷои духтаро бори тошкен неста ина марамат аз 70 сомон сар мешавад. имха футболкаҳои фасони оверсайз чандта байдора материалош да гап нест беҳад материалош хушрӯ мана ино 70 сомониян ҳамаш мана бинед чандта расветка чандта фасон ҳастай мана 70 сомон каддо меша ки мегирен духтарако футболкаҳои оригинал ҳатман анами нуқтаи савдо биёен ё ки нависеншона доставкатон мекунанд. Инаи тигровиёшонс меён инаи тигр 70 сомонӣ диден чандта расветка дора инаи модело боша 90 сомонӣ ана баъд инаино хушрӯанд духтаро ҳозир бо ма ай пеш нишон метам туничкаян баъд инами рақам навистагира бисёр мепурсанд духтарако маладёжо ина бинен чихе бисёр омадай нархошон 90 сомонай мана бинен чихе бисёрай ана баъд бо рубашка овардагиан рубашкаотон 100 чанд сомай ина нигоҳ кунед рубашкаҳои хушрӯ овардагиан 150 сомон чанд моделай ана ино боша 90 сомон диден футболкаҳои фасон абрукои ҷинс доранд буркои ҷинсшон ҳозирам амо 99 сомонай диден духтаро моделҳои бисёр доранд чӣ фасоне хоҳен дар иҷа ҳастай мана духтарако ина буруки ҷинс дар кортон боша 90 сомон бори оригиналаш бурукои ҷинсҳои оригинал мисол бори гуанҷӯ марамат ино то 200 сомонам баъзе ҷоҳода ҳастай ҳами оригинало яки иҷада 99 сомонай биёен харидорӣ кунен. ана баъд духтарако иҷада кардиганошон истодагиай касе ки кардиган мепурса доранд ё надоранд гуфта ина ҳозирам доранд духтаро кардиганошон 120 сомон шидагиай бо дигар моделошам ҳастай модел бисёрай шумо нависен бо сураташонам мепартоен интихоб кунен набинен ҳамаи расветкаош ҳастай чӣ расветкае ки мехоҳен иҷа кардиганошона пайдо карда метавонен. ана баъд наски пинетки бинен наскиҳои бачагӣ духтарӣ пинеткиё ҳамаш хушрӯ пачкаш чанд сом буд кадо меша ки мегирен пачкаш 40 сомона ё ҳамаш бори оригиналай чи хеле ки гуфтум бори гуанҷоай духтаро инаи моделорам бинен чихе хушрӯча хулас ина чизе ки мегирен пачкаш 40 сомонай чандта дора 10та дора 12 тага 10 тага ҳам 12 тагаш 40 сомонай ҳам 10 тагаш 40 сомонай хулас ина бачагиёшам бинен мардонаша мана диден хушрӯча кадо меша ки мегирен духтарако пачкаш 40 сомон качествои нағзи нағз инчунин распродажа кардагиян иҷада распродажа иҷа кофта бурукай чизе ки мегирен аз 20 сомон сар мешавад ина ино 20 сомониян ина кофтучко 20 сомониян а и тараф боша 50 сомонияя ина бурукои ҷинс инахе рубашкаҳо чизе ки мегирен инҷа бисёрай бо ки омаден ай пеш хитон мебинен духтарако ёра ҳамаша 50 сомонӣ кардагиян. духтарако туникаҳоро мепурсен марҳамат бори новинка омадагиян намхе туничкаҳои фасон намхели навистагиё ҳастай чандта расветка диден 90 сомонай бори хитояй марҳамат касе дар корай биёен бозори Корвон тарафи тило бозор 12 дарвоза 9 қатор беҳад качествои борои ино нағзай бор дасти якмай нигоҳ кунед ина хеле цифрҳоям мепурса навистагӣ боша рақам дошта боша аз иноям ҳастай бинед дароза ки хушрӯанд баъд стилшон хеле кушотакай мана 12 расветка будай ҳатман биёен хоҳен нависеншона доставкатон кунанд ира бинен чихе хушрӯай качестваш беҳтаринай качестваш духтарако шушта мепӯшен ҳичи намешавад на навистаҷоташ на хиди материал.